ассалому алейкум тамошобинони арҷманд нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ оиди фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ дар самти пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин ба муҷозот кашидани афроди ҷинояткори ҳуқуқвайронкунанда барои шумо маълумот медиҳад дар студия бо шумо морухсор тавалозода мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо нашаҷалобони трансмилли боздошт ва 21 кг воситаҳои нашадор мусодира карда шуд ҷавони каҷрафтор бо ҷурми тамаҷҷӯи боздошт гардид аз қайди гумрукӣ пинҳон кардани мол аз ҷониби соҳибкорон шарҳин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ хатари воситаҳои нашрадор ба саломатии омма на камтар аз таъсири атом ба аҳли башар аст аз он ки кормандони милисия дар таъмини тартиботи ҷамъият пешгирӣ ва ошкор кардани ҳама гуна шаклҳои ҷиноят муборизаи шикастнопазир мебаранд вале муҳимтар аз ҳама ҳифзи саломатии омма аст ки бевосита зери ин мафҳум солимӣ ва зеҳну тафаккури миллат аз заифӣ ва унсурҳои ба он таъсиркунанда пиндошта мешавад оиди мусодираи махсусан калони воситаи нашъадор ҳамкорамон носиратуллоҳ маҳмадзода гузориш омода кардааст вобаста аз он ки интиқол ва ё фурӯши воситаои нашадор аз ҷониби гурӯҳҳои муташаккили нашаҷалоб бо сабку усули хос пинҳонкорона амалӣ мегардад вале хушбахтона кормандони милисия бо зиракии ҳушмандӣ ва малакаи баланди оперативӣ ҳама гуна талошҳои нашаҷалобонро барбод дода истоданд дар рафти як амалиёти бобарори оперативӣ кормандони раёсати кофтукови ҷинояти вазорати корҳои дохилӣ на танҳо миқдори махсусан калони воситаи нашадорро аз гардиши ғайриқонунӣ пешгирӣ ва мусодира карданд инчунин гурӯ муташаккили нашаҷалоби трансмиллиеро ошкорро дастгир карданд ки гумонбарони нашаҷалоб шаҳрвандони се кишваранд муҳаммад валади холид соли таваллудаш 1н сокини вулисволии тахор шаҳрванди ҷумҳуиисломи афғонистон сатторов собир одилович соли таваллудаш ҳазнс сокини вилояти андиҷон шаҳрванди ҷумҳурии ӯзбекистон турсунов даврон ғаффорович соли таваллудаш 15 сокини вилояти андиҷон шаҳрванди ҷумҳуриибо محمد محمدوف سفر سال تولدش 1977 و بیکتوشنم شخص ساکن ویلایاتی بوتکند چارواندون جمهوری قرغیزستان میبوشанд این گروهی متشکلی نشا جلوبی ترانس ملی وسیطوی نشادور را از جمهوری اسلامی افغانستان با واسطه محمد ولدی خالد به راههای گوناگون موادوی نشادور را به ناحیه فرخور ویلایاتی خطلون دسترس کرد. سپس به ویلایاتی سوخت و بعد به جمهوری قرغیزستان و فدراسی روسیه انتقال میدادند قلمروی جمهوری تاجیکستان را این گروهی نشا جلوبی ترانس ملی همچون کشور ترانزیتی قرار داده برای انتقال هر یک کیلوگرم واسطه نشادر از مرز تا مرز 500 دلار امریکایی به شخص انتقال دهنده مز پرداخت میگردید است فعالیت جنایتی گروه نشا جلوب تحت نظارت اپراتیوی کارمندان ریاست کوفتگو جنایتی وزارت کارهای داخلی قرار داده شده در رفت عملی سازی چربین های اپراتیوی جستجویی همه اعضایان این گروه نشا جلوب معین کرده شده 21 کیلوگرم واسطه نشادر نو هشیش که бояд ба хориҷи кишвар интиқол меёфт аз шаҳрванди ҷумҳурии ӯзбекистон сатторов собир дарёфт ва мусодира карда шуд бо гузашти начандон вақт дигар азиёни ин гурӯҳи муташаккили нашаҷалоби трансмиллӣ ки дар ҷумҳуриҳои ӯзбекистону қирғизистон қарор доштанд дар доираи ҳамкорӣ бо субъектони мусоидаткунанда бо раёсати кофткҳои ҷинояти вазорати корҳои дохилӣ дастгир карда шуданд мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд низ ба доир намудани маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯи чеҳраи бози як нафар нашъаҷалоби ашадиро ошкор сохта аз оқибати зараровари воситаи нашъадор ҷомеаро ҳифз намуданд шарҳи ин ҷинояти нашъаҷалобӣ дар таҳияи ҳамкорамон акбар шарифӣ нозирони минтақавии милитсияи шуъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри исфара тавонистанд минтақаи маъмурии худро аз хатари дар муъомилот қарор доштани ҳафтсад даҳ гра воситаи нашадори нави афюн ва яксад ҳаштод грам мухаддароти нави ҳашиш ҳифз намоянд мухаддароти мазкур ба шаҳрванд устоббобоев абдуваққос абдулафизович истиқоматкунанда ҷамоати деҳоти навгилеми шаҳри исфара тааллуқ дорад ва дар натиҷаи санҷиши ахбороти оперативии дастрасии нозирии минтақавии милитсия гардида زیمنی از نظر گذرونی و کوفتوکوی منزلی سخومتی گمون برشده دریافت و گرفتش داشت. من همین واسیته های نشدار همون افیانوش کم کم برای خودم استفاده می بردم یا من دستگیر کردم با کمتر اخوانم هم یافتم در آینده تکرار نمو کنم همین کارو من شایمون هم هم کردم. ду намуд воситаи нашадори мусодира гардида афюн ва ҳашиш ки дар умум ҳашсаду навад грамм ваз доранд далелҳои шаие мебошанд ки дар асоси он нисбати абдуваққос устоббобоев бо моддаи дусад қисми дуи кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида маҷрои зиндагии ӯро дигаргун сохт фарзияи асосӣ ки барои боздошти гумонбар шуда мусоидат намуда ҳолати воқеиро ошкор намуд ин даст доштани номбурда дар чаканафурӯшии воситаи нашадор мебошад зимни доир намудани амалиёти махсус аз ҷониби кормандони шуъбаи мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти хатлон як ҳолати ба таври қочоқ ворид кардани миқдори зиёди либосҳои гуногун ошкор карда шуд шарҳи ин ҷиноят дар гузориши навбатӣ یکی از سرچشمه های بوی گردیدن بودجه دولت این درآمد های گمرکی است وارد کردن همه گونه محصولات ها و مادی و معیشی صنعتی و غذایی و دیگر نوی مال ها از خارج کشور به رای مملکت طبق قانون جمهوری تاجیکستان حتما با پرداخت مبلغ معین از قید نظارت گمرکی گذرانده می شود агарчи дар нуқтаҳои гузаргоҳҳои гумрукӣ мақомотҳои марбута дар самти зикршуда фаъолият дошта бошанд ҳам вале баъзе ба ном соҳибкорону тоҷирон барои амалӣ кардани мақсадҳои манфиатовари худ талаботи қонунро сарфи назар карда ба таври қочоқ ба қаламрави ҷумҳурӣ моло ашё ворид мекунанд мушоҳида ва назоратҳои оперативии кормандони раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ боис гардид ки як ҳолати ба таври қочоқ ворид кардани миқдори зиёди либосҳои гуногун ошкор карда шавад автомошинаи тамғаи мерседес спринтер рақами қайди давлатиаш т ҷ даҳ чил сифр ду ки таҳти идораи шаҳрванд фаррух ҳомидов сокини ноҳияи ҷаббор расулови вилояти суғд қарор дошт ҳангоми аз назаргузаронии автомошинаи мазкур либосҳои гуногун ба маблағи к мллин дусад ёзда азору ҳафсад сомонӣ ки берун аз қайди назорати гумруки тариқи қочоқ тавассути дидбонгҳои сарҳадии платина воқеъ дар ноҳияи спитамини вилояти суғд аз ҷумҳурии узбекистон ворид карда шудааст дар рафти санҷиш ошкор гардид ки фаррух ҳомидов бо маслиҳати пешакӣ бо шаҳрванд гулнора муминҷонова сокини ноҳияи синои шаҳри душанбе либосвориҳои гуногунро ки ҳамагӣ пардохти гумрукии он 00 сомониро ташкил медод напардохта аз қайди гумрукӣ пинҳо намуданд гумонбаршудагон мақсад доштанд ки либосҳои ба таври қочоқ ворид кардаашонро дар бозори корвони шаҳри душанбе ба фурӯш гузоранд вале манфиатхоҳии онҳо ба ҷиноят табдил ёфта аз тарафи кормандони милитсия дастгир карда шуданд оид ба кирдори ҷинояткоронаи ҳомиду фаррух ва муминҷон ва гулнора бо моддаи 289ӯ қисми дуи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда либосҳои борои қочоқ ворид карда шуда ба манфиати давлат мусодира карда шуданд нозирони минтақавии милитсияи шуъба вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри гулистон зимни санҷиши ариза ҳуқуқу манфиатҳои ноболиғдухтари ҳабдаҳсола сокини ноҳияи бобоҷон ғафуровро аз хатари ҳамчун манбаи даромади пули истифодашудан аз ҷониби ҷавони тамаккорӣ ҳифз карданд ки мумкин буд таъсири манфии он дар камалоти ӯ ҳамчун зан ва модари оянда гузорад ё дар пайи идомаёбии таҳдиду тамаккорӣ ба нохушӣ анҷомад шарҳи ин ҷинояти нанговар дар гузориши ҳамкоронамон шиносои тавассути алоқаи интернетӣ бо гумонбар шуда шаҳрванд набиев зикриаллоҳ насимович соли таваллудаш дуҳазору се зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи абдураҳмони ҷомии вилояти хатлон сарчашмаи ин ҷиноят аст ки дар тасаввури навраз духтар самимӣ оғоз ёфта минбаъд чун зарбаи ногаҳонӣ ӯро ба худ овард зеро ҷавон баъди нахустин дидор ва ба даст овардани акси муносибати онҳо чеҳраи аслияшро нишон дод چند پول طلب کردی؟ یه اصلا دو هزار شما چی آی باشی رفتا از پول طلب کردی؟ یا آی باشی هم سمار سمار майли ба даст овардани маблағи муфт бо рои таваҷҷӯҳи зикриалло набиевро ахиран ба ҳайси гумонбари ҷинояти хусусияти тасарруфкорӣ дошта шинохта гардонид миёнаҳои моҳи марти соли 202с шиносоии иштирокчиёни ҳодиса ба воситаи шабакаи интернетии инстаграм ба вуқӯҳ пайваста то рӯзи дар муҳити идорашавандаи оперативӣ дар ҳудуди боғи парчами миллии шаҳри гулистон ғофилгир шудани гумонбаршуда аз санаи ҳ апрел идома ёфтааст ки бо таҳдиди ифшои маълумоти абрукунанда аз ҷабрдида 2с00 сомонӣ талаб карда гирифтааст муроҷиати ҷабрида ба мақомоти милисия дар баробари ӯро аз тамаъкорӣ наҷот додан ҷомеаро аз нафари кажрафтору зараррасон ҳифз намуд оғози парванда ҷиноятӣ мутобиқи талаботи моддаи 25и кодекси ҷиноятӣ ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ натиҷаи кирдори ин ҷавони кажрафтораст идомаи барнома ба ҳаёти осоишта баргардонидани нафарони бо ҷурми содир намудани ҷиноятҳои характери экстремисти гумонбар дар фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ яке аз самтҳои асосӣ ба шумор меравад кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохили як дар шаҳри исфара дар ин самт натиҷа дода ду сокини ҷамоати деҳоти навгилеми шаҳри мазкурро аз роҳи сарбастаи гумроҳӣ аз хориҷа ба ватан баргардониданд дар асоси барномаи давлатӣ баргардонидани афроди гумроҳзада кормандони шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри исфара дар доираи талаботҳои марҳилаи навбати амалиёти ҷустуҷӯ ду нафар ҷустуҷӯшаванда шаҳрвандон давлатов шамсиддин ҳаитович соли таваллудаш 1 ва ғафуров шодмонбек абдураҳмонович соли таваллудаш 192 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти навгилеми шаҳри исфараро бо татбиқи банди эзоҳи моддаҳои се7аф иловаи с ва с8а7афи кодекси ҷиноятӣ ба муҳити осоиштаи зиндагӣ баргардониданд нисбати ин нафарон пайравони гурӯҳу равияҳои характери ифроти доштаи фаъолияташон дар тоҷикистон ғайриқонунӣ бо муайян шудани ҳаракатҳои ҷинояти моҳи феврали соли равон парванда ҷиноятӣ оғоз гардида бинобар дар хориҷа қарор доштан ному насабашон ҳамчун афроди дар содир намудани ҷиноят ба муқобили амнияти ҷамъатӣ ва асосҳои сохти конститусионӣ дар рӯйхати ҷустуҷӯшавандагон ворид карда шуд то ба ватан баргаштан нисбати шамсиддин давлатов бо моддаҳои адҳафт ва са س کودکسی جناتی و نسبات شدمون به غفوروف با مودای ۵ اللوای سه پرونده جیناتی در استتصااتی مکوومد موجود بود تیق قرار بروردن همین قصد سبوکه کردن رحمت همازان و حقیقتی من جواب دادن همایینده به س ما خزمت میکنیم دولت به татбиқи ақидаҳои ифротӣ ва саҳм гузоштан ба манфиати иттиҳодияҳои ғайриқонунӣ сабаби асли мавриди таваҷҷӯҳи мақомоти милитсия ва чораҷӯӣ нисбати гумонбарон давлатов ва ғафуров шудааст барои аз роҳи хатову ноумедӣ ба ҳаёти осоишта баргардонидани гумонбарон ва дар замири онҳо бедор кардани ҳисси худшиносиву ватандӯстӣ ислоҳпазирӣ ва пешбурди ҳаёти солим кормандони оперативӣ ва нозирони минтақавии милитсия саҳм гузоштанд надониста ҳамин корои кардаги ҳамхоба пушаймон ҳастам фарзандҳои нафс тарбия карда ҳамин ватана мо ба хизматкарданаш бакӯши мекунем маҳз худиқрорӣ даст кашидан аз фаъолияти ғайриқонунӣ ва изҳори пушаймонӣ имконият дод ки гуноҳи гумонбарон шамсиддин давлатов ва шодмонбек ғафуров аф карда шавад ҳолати мазкур шароитеро фароҳам меорад ки минбаъд онҳо бо ақидаи солиму созанда дар муҳити осоиштаи ватан зиндагӣ намоянд асрор абдуназаров соли таваллудаш 1959 истиқоматкунандаи ноҳияи шоҳмансур номбурда муддати чанд сол мешавад ки аз хона баромада бедарак шудааст инҷо расидем ба поёни барнома ончи ки гуфтем намоиш додем ба хотири пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва ҳидоят намудан ба роҳи рости зиндагӣ буд мо тайягарони барнома ҳамеша хостори пешрафти тоҷикистон ва зиндагии осоиштаи мардум ҳастем то дидори навбатӣ хайр